ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони сомонаи далеродиса. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, компания чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, марҳамат ба мо равон кунед. Дар WhatsApp мо рекламаш мекунем. Ба видеонабор лайк гузоред, лайкҳои худро дарек надонед. Бародари азиз, ба канал подписатсия кунед. Фикрҳоятон дар комментария бинависед. Мошинҳои арзон қимат кадом намуди мошинҳо лозим аст, мо ҳатман фикршон ба назар мегирем. Хоб, тамошо мекунем ки мо дар чиро равон кардан, мо шумо дар чиро реклама мекунем. Opel Vectra A равон кардан, Audi A6 дар шаҳри Душанбе, Opel Astra F ВАЗ 21099 ва Toyota Mark II равон кардан ки дар Ваҳдат қарор дорад, Mercedes-Benz S-Class, Daewoo Nexi ва Lacetti дар шаҳри Душанбе равон кардан. видеоро то охир тамошо кунед. дар бораи ҳар як мошин маълумот метавонед. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо тамошои варғат лайка биҷиқ бача видеоро то охир тамошо кунед. мегзарем ба эълони мошинҳои имрӯза. якм эълон дӯстони азиз, як бародар аз райони шаҳри Туз хоҳиш карданд, мошинхар ҳастанд. то 45-50 ҳазор сомон тариқи безналичка мега. ягон намуди Opel Vectra A, Opel Vectra B, ягон Opel Sedan, Opel Astra J, хулоса нав пачка боша, нормали састаниш мехарем гуфтагай. тавассути безналичка тамоми қонуну қоидаш ҳуҷҷати далел мекунем, имзо мекунем, мега мошина мегирем, дар тӯли 1 сол баргардонда пулша метем мега. бародаре ки мошин фурӯш ҳастем, марҳамат дар ин WhatsApp рӯи экранда муроҷиат кунед. ба ҳамин бародар ман худам пайваст мекунам, суҳбат мекунем, муомила мекунем, мошинтонро мефурӯшем, дар давоми 1 сол пултонро гаронда метиҳад. эълони дим бародари азиз, Opel Vectra A айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш 37500 сомонӣ гуфтагай, боз муомила дорад. соҳиби мошин қайкагай ки мошин ҳама тарафа 100% документош хулоса печка, кондитсионер, аккумулятор 4 балон нав, дарун тоза, стенли ҳама тарафа магнитофон кор мекунад. хулоса ки мошин ба талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастад. газ, бензин, сӯзишвориш. солиш 95 сол, объем моториш 1.6 литр. ва коробка передачи механика дар ҳамин рақами 902 1370 ро занг занед. бо муомила ҳам мешавад, камтар арзон мекунем, мефурӯшем мега. срочно мошина бояд бифурӯшем. мошин дар кузови седан қарор дорад. 4 дараш кнопкагиай, диско, балоно, аккумулятор нав бо камтар муомила ҳам дора мега. марҳамат бародарае ки мошинхар ҳастен, Opel Vectra A мехоҳен, ин ҳамин рақамҳода занг занед, боз муомила кунед. эълони сеюм дӯстони азиз, Audi A6 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 30000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, солиш 98 сол дӯстони азиз. дар он биёред мошин тоза, ҳама тарафа хулоса нормали кага, документош пака ҳаста, аккумуляторш соз, печкаш нормали кор мекунад, кондитсионер дора, 4 балон нав, хулоса чашка пачка ягонҷо пуштаги варид надора, сарафина надора дӯстони азиз. солиш 98 сол, дар кузови седан қарор дорад. моториш 2.4 литр, коробка передач боша, механика. рақамҳои соҳиби мошина занг мезанем, дар ҳамин 937 79 24 занг мезанем. боз муомила ҳам дора, камтар арзон мекунем, мошина мехарем, мегирем, мерем, ҳай мекунем. беҳуда занг назанем. лайкҳоро монен, далши тамошо кунем. мегзарем ба 4 эълон дӯстони азиз, ВАЗ 21099 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 20000 сомонӣ. хоб, дар шахтон дар ҳамин экран дидесен, ҳамин оинаш болои лада настагай, камтарги шикастагай дӯстони азиз, ҳамин қадар дорад. нархаш 20000 сомон, бо арзон ҳам мешавад. сӯзишвориш газ, бензин. солиш 2004 сол, дар кузови седан қарор дорад. моториш 1.6 литр, коробка передач механика. рақамҳои соҳиби мошин дар ҳаминҷо мондагиай, марҳамат занг занем, бо муомила кунед, арзон ҳам мешавад. мошин мега дар даруни шаҳр гаштагиай, 9 моҳа ҳуҷҷат дора. нархи охиронша дар тарафҳои 46 мошин. срочно бояд фурӯхтан дар кора. барои мефурӯшан 4 балон нав, ҳамаи тарафҳош хулоса нав кардагиай, ягон дард надора дига. фақат ҳамин як дарда дидесен. панҷум эълон дӯстони азиз, Daewoo Lacetti айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархаш 32000 сомонӣ, боз муомила дора. сӯзишвориш бензин плюс газ. солиш 2005 солай. объем моториш 1.6 дар кузови седан қарор дорад.
و коробка передач باشه автоматика. رقم‌های صاحب ماشین در اکران بوده. 906 55 77 71 زنگ زنید. باز کمتر معامله داره میگم. خب ماشین айвидиш маълумай хулоса меқа мошин мешавад то запачка фасунак оиди дард дора надора ягон маълумот додаги нестам. эълони дигарӣ Daewoo Nexi айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 26000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ солаш 98 сол аст дӯстон азиз. дар кузови седан қарор дорад. мотораш 1.6 литр аст. коробка передач боша механика. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамҳои соҳиби мошин 919 3201 33 марамат занг занем боз муомила дорад. газ бензин ҳама тарафа тонировка нормали ягон кам надорад. мошини фурӯшии дигарӣ Toyota Mark D. бародарое ки Mark D мехостед марамат барои шумо Mark D. ама агар бисёртар дар ҳамин комментария бародаро хоҳиш мекунанд ки бародар Mark D ина марҳамаш буда Mark D. айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад. мошин тоза молодёжника агай. фақат мешини газа меҷихӣ. сӯзишвориш бензин газ солаш 97 сол. кузов седан мотор объёмаш 2.0. коробка передачи автоматика. мешини худаш мерава мошин. рақамҳои соҳиби мошин 300 00 29. ҳамин номерда занг мезанем боз муомила дорад. бо арзон мешавад гуфтагай 100% мегарда. газ бензин 100%, мотор коробка 100% муомила дорад. хадавои бадавои ҳамаш хулоса нормали кадагай. мошинчара фақат мегири мега меҷиқи газа. боз камтар муомила ҳам мекунем гуфтагай. эълони дигари Mercedes Benz S-Class айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 110000 сомонӣ. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ. солаш 2008 сол. дар кузови седан қарор дорад. мотор объёмаш 3.5 литр. коробка передачи автоматика. рақамҳои соҳиби мошин дар экран буда марамат дар амҷа чикнен занг занен амҷа маълумота оиди мошин пайдо мекунем. деҳат тоза ҳай гуфтаги мошин ягон дард надора. растамошка вариантҳои алишиам дора. одамое ки бекорхӯҷаен беҳуда занг назанем гуфтаги. эълони дигар дӯстон Moskvich 2140 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 14000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ солаш 1985 сол аст. дар кузови седан қарор дорад. объём мотораш 1.6 литр аст. коробка передачи боша механика. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин 0080 81 517 занг мезанем бо арзон ҳам мешавад. мошин тоза советский бародар азиз. марамат занг занем боз муомила кунен. советский харо мошинои Moskvich барои шумо. эълони навбатӣ Opel Astra F дар кузови универсалния айни ҳол дар бохтари Қуғонтепа қарор дорад. нархаш 35000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газа солаш 98 сол. объём мотораш 1.6 литр. коробка передачи механика 937 69 90 00 бо арзон мешавад. занг мезанем муомила мекунем арзон кадам мекунем. сум медоштем хадам мехаридем. ин мошин карочи бароям бародарое ки савдогар ҳастен бисёртар лозим мешавад. такси мезанед савдо мекунед беҳтарина удобнеда барои шумо. эълони дигари Mobil 21099 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи 6500 сомонӣ. бениҳоят арзон кадагай. кадом проблема дучор шудагӣ мега бояд бифурӯша мошина. срочно фақат 99 хароб марамат набарои шумо 99. сӯзишвориш плюс бензин газ дастай солаш 96 сол. дар кузови седан мотор объёмаш 1.5 коробка передач механика 904 52 00 занг занем боз муомила дорад. бо арзон ҳам мешавад. ҳама тарафа 100%. боқӣ дар амони худо бошед. то видеои